салому алайкум бародарони азиз. Имрӯз яке аз бузургтарин ид, яъне иди Саиди ҷумъаро бароятон муборакбод гуфта, бароятон беҳтарин зиндагӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро бароятон таманно дорам. Бигзор ҳар рӯзатон ба мисли ҳамин рӯз ид бошад. Ин иди Саиди ҷумъа беҳтарин ид дар рӯи дунё ба шумор меравад, ки ҳатто аз иди Қурбон ва иди Рамазон дида бузургтар аст. ҳар кас ки дар рӯзи Саиди ҷумъа якдигарро табрик менамояд, беҳтарин савобро соҳиб мегардад. Барои ҳамин бародарои азиз, видеоро ба ҳар як дӯстонатон равон карда, ҳар дӯстатонро табрик созед дар ин рӯзи Саиди ҷумъа, то ин ки соҳиби беҳтарин савоб гардед. бародарои азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.